Lionsgate номи ширкате ки баробари шуниданаш филмҳои диданӣ ва дӯстдоштанӣ пеши назар меоянд. аммо ин ширкати бузурги машҳури Голливуд барои расидан ба чунин мақом роҳи дуру дароз ва мушкилеро тай намудааст ки ҳоло бахши мо роҳнамои таърихи ин ширкат мебошад. маротибаи аввал студияро бо номи Снайпикс Филм тоҷир ва коргардони бузурги давр Роберт Олтмен дар соли 1976 дар шаҳри Ванкувери, Канада асос гузоштааст. ба сифати филми нахустин дар таърихи ширкат, филми ҳунарии Нэшвилл мебошад, ки пайи ҳам 5 маротиба соҳиби ҷоизаи Оскар гардид. ин дастоварди беназир мебоист роҳи ояндаи ширкатро равшан менамуд, аммо Олтмен соли 1981 онро ба як гурӯҳ тоҷирони медиавӣ фурӯхт. ширкат пас аз ин умуман ба офаридани филмҳо машғул нашуд ва қариб муддати 7 сол фаъолияташ маҳдуд монд. ширкати як вақтҳо овозадор инак дар солҳои 1990 бо сарпарастии коргардон Фрэнк Ҷустра дубора эҳё гардида ба яке аз ширкатҳои маъруфи замон табдил ёфт. баъдан дар соли 1997 ширкати кӯҳнаи акнун ҷавон ба Лионсгейт табдили ном кард, ки дар тарҷума дарвозаи шерон мебошад. ҷустра ба кори филмофарӣ шавқу завқи зиёд дошт ва аз рӯзҳои аввали фаъолияташ нақшаи пешбурди ширкатро моҳирона тартиб дод ва дар як муддати кӯтоҳ бо истеҳсол ва харидории дигар ширкату студияҳои филмофар чун Trimark Pictures, Artisan Entertainment, Summit Entertainment, Star Inc ва дигарон мақомашро дубора дар дунёи филмофарӣ пайдо намуд. то ба имрӯз Lionsgate Entertainment ҳазорҳо филми овозадорро ба монанди филми тасвирии Саргузашти нави Золушка, филмҳои Гургҳо, Қатора ба Юму, Ҷавоҳирот, Се рӯз дар гурез, Ҷанговар, Жан-Клод Ван Дам, Асабии амрикоӣ, Ман Франкенштейн, Сумерки, Субҳи Содиқ қисми 2, Бозиҳои гурусна, Боздоштнашавандагон ва ғайра ба экран баровардааст, ки соҳиби чандин ҷоизаҳои пурарзиши ҷаҳонӣ гардиданд. айни замон бинои кории ширкат дар шаҳри Санта Моникаи амрико қарор дошта, номаш ба рӯйхати 7 ширкати бузургтарини филмофарии Голливуд шомил гардидааст.